идораи омбудсмен ё ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон аз беҳтар шудани вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон хабар дод. Умед Бобозода, ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, чунин иддаои худро дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш баён дошт. як мисол ёд меорам, баъзе будубоши макуншудагон дар муассисаи ислоҳӣ назар ба солҳои пешин мо ҳозир ворид мешавем, хеле пешравӣ аст. Фақат як муассисаи ислоҳие ки 1335 буд, якум советский, мо навакак ворид шудем, боздид кардем ҳамроҳии Нидоев. дар ҳақиқат ҷойҳои санитарӣ, ҷойҳои хӯрдани хӯрок, масҷид, ҳатто ҳамон масҷиде ки ман дидам, бовар кунед дар берун ҳам хел масҷид нест. ваколатдори ҳуқуқи инсон афзуд, чунин баҳодиҳӣ ба вазъи ҳуқуқи инсон дар асоси мониторинг, боздиду суҳбатҳо бо маҳбусон аз ҷумла 3 рӯзноманигори маҳкумшуда анҷом шудааст. Абдумалик Қодиров, таҳлилгари тоҷик, мегӯяд, агар ваколатдор вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистонро ба соли гузашта дар муқоиса гузошта бошад, шояд пешравӣ бошад. Зеро ба гуфтаи ӯ, соли 2022 ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ба ҳадде поймол шуд, ки дар 10 соли ахир собиқа надошт. Он чӣ ки намояндагони ваколатдори ҳуқуқи инсон ба маҳбасҳо рафтанд ва аз ҳоли мардуми унҷа хабардор шуданд, бахусус бо он рӯзноманигорони ҳабсшуда суҳбатҳо карданд, вазъи онҳоро диданд ки вазъашон он қадар бад нест. ин ҳама як падидаи хуб аст, вале мебоист ки ин намояндаҳо бо онҳо дар бораи сабаби ҳабс шуданашон суҳбат мекарданд. тавсифи омбудсмени тоҷик аз вазъи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар ҳоле садо медиҳад, ки созмонҳои байналмилалӣ бо нигаронӣ мегӯянд, вазъи ҳуқуқи башар дар кишвар беҳбуд наёфтааст. Особую обеспокоенность на сегодняшний день вызывает массовое закрытие НПО. як мояи вижаи хоси мавриди нигаронӣ ин басташавии созмонҳои зиёди ҷамъиятӣ мебошад. аз рӯи маълумоти мо, танҳо дар 6 моҳи соли ҷорӣ тахминан 240 созмон ва 15 адади онҳо бо қарори додгоҳ баста шуданд. тавре мо мефаҳмем, аксари онҳо дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон кор мекарданд. ҳафтаи гузашта дар бораи ташаббуси қабули қонун дар бораи танзими фаъолияти блогерӣ хабар дода шуд. ин чиз боиси маҳдудтар шудани домани фаъолияти блогерон ва ҳам бештар шудани сензура дар кишвар хоҳад шуд. мушкили ҷиддии дигар хушунат алайҳи занон дар Тоҷикистон мебошад. Серьезной проблемой остается домашнее насилие в отношении женщин в Таджикистане. чандин созмони байналмилалӣ дар як соли ахир Тоҷикистонро дар заминаи ҳуқуқи инсон танқид карданд ва талош доранд диққати ҷомеаи ҷаҳониро ба ин масъала дар Тоҷикистон ҷалб кунанд. дар миёни онҳо дидбони ҳуқуқи башар, гурӯҳи ҳуқуқи ақалиятҳо, авфи байналмилал, кумитаи норвежии Ҳелсинки, гузоришгарони вижаи Созмони Милали Муттаҳид, дидбони поксозии қавмӣ, хонаи озодӣ ва ғайра мебошанд. мақомоти тоҷик нигаронӣ чунин созмонҳоро дар мавриди поймол шудани ҳуқуқи инсон беасос медонад.